ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд навор мошинои нав рӯй кардем ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дам чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумота дар WhatsApp имои карамада рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аст Hyundai Starex, Toyota Camry 2, Toyota Corolla, Opel Vectra або нархҳои арзон, сечка биёмни Toyota Corolla 1 душ ва ҳастай Hyundai Avanta, ҳастай Opel Sedan ва Daewoo Matiz ва дигаран Mercedes-ҳои сечка биёмни обшим мошинои зур гизала рӯй кардаги ки баъди шумо омода кардем. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари насидаги аз кадом маркаи мошин ба шумо лозим аст, мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 132 сомону 50 дирҳам. мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем, то охираш тамошо кунед. маромад рафте. дорухонаи шифофармо дороҳои табииро пешниҳод мекунад. пастаи эпмиена барои боқувват ва фаъол гардонидани обутоби бадани мардҳо, барои фаъол гаштани сперматозоидҳои шахсони бефарзанд, хунгирии пойҳо ва рагкашӣ, барои баланд бардоштани ҳавсала аст. ханзал барои дарди дасту пойи миён, ревматизм, равғани хилба барои хунукгирӣ ва сангу намаки гурда, пешобдон, простатит, самиюван барои иштиҳо ва фарбеҳи нӯримандии ҷисми шумост. бо шифофармо бошед. шифофармо ба шумо шифо мехоҳад. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. якум мошини фурӯшӣ имрӯза ҳаст ки срочнаи Hyundai Starex, мошинои мусофир каш. соли 2006 сол аст ки судишвориш дизеля авбиё мотораш 2 литра, коробка механика, сайсари мошин бадрон чотка. мошин мега ҳуҷҷатош буд шудага, балонош ҳолати корӣ, яъне ки на безеб на зур. хоб 4 диска, салон тоза, мошин барои кор кардан тайёра. хай бо маълумоти пурраша мегирен. нархи мошин мега срочна пул мега мефурӯшад бо нархи арзон 23000 сомонӣ. бо мега муомила мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. ин ҳами рақамҳои 918 рақамҳои соҳибшон 24 соат кор мекунад. кадомида ки Hyundai Starex ки лозим бошад, маромад занг занен, дигар маълумотша аз худашон гирем. мошин нархи арзон бо ҳамира муомила мега шаҳри Кӯлобда занг занен. ва дӯстони азиз, чӣ реклама ки дошта бошед, хонаи, замина, квартира, ягон техника, мошина маромад рӯй кунем, рекламаш мекунем. навора то охираш тамошо кунем. дар ин навор беҳад мошинои хуб аст ва лайкото нагузорем ва навора падилсияш кунем. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 2 ҳастай ки сайсанои зур, соли 2006 сол ҳастай ки судишвориш бензини холӣ, авбиё мотораш 2.4 литра, коробка автомата, сайсари мошин мега бениҳоят тоза. мошин мега ҳолати беҳтарин мега, мошин мега вагонай. хоб 1 сол пеш мега ай вагон омадага. дӯстони азиз, старт стоп дора, монитор, задни камера, люк, лив, сидениёмаш 100%, 4 диска ва 4 планонаи 90%. мошинча беҳтарин ҳолат да, ҳамаи намуд комфорта дорад. нархи мошина мега 170000 мегем, бо муомилаи хуб мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбеда. ин ҳами рақамҳо мегафоншонда кадомида Camry 2 тоза ки мақсад ки лозим бошад, ин аз занг занем, бо савдо дар назди капоти мошин мекунем мегад, илтимос мега беҳуда норад накунем, харидори аниқ боша мега арзон мекунем. ба телефон умуман мега савдо намешавад. хоб кадомида ки маъқул аст, рақамҳошон дар поини видео маромад метавонед тамос гиред. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳаст ки Mercedes-Benz C-Class сечка биёмни Classic, соли 1998 ҳаст ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад, авбиё мотори 8 литра, коробка механика. мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мега кондитсионер кор мекунад. хоб салон электропакет, 4 диска, мошинча мега беҳтарин ҳолат дай. ҳай маълумотои пурра бо тариқи телефони намхали светои сафед, салон тозак, дискаҳои рамашка, обшин мошин мега чотка. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ёвон ва фурӯхта мешавад бо нархи 65000 сомонӣ бардорон бо муомила мешавад. ҳама ҷош мега кор мекунад. нархи мошин 65000 сомонӣ, классик объёмни. рақамҳошон дар поини видео аст, кадомида ки лозим аст, маромад занг занен, дигар маълумотша гирем. ва дӯстони азиз, аз кадом маркаи мошине ки ба шумо лозим бошад, дар таги видео нависед. агар мо ёфтем, дар видео оянда ҷудо карда пешкаш мекунем. мақсад Toyota, Mercedes, Opel, Hyundai, кадом маркаи бошад нависен, мо дар видео оянда пешкаш мекунем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ай Москва ба Тоҷикистон бо равоқ кунанд, мо як грузоперевозки хуберо ба шумо тавсия метавонем ки компания Яка Ёқуб яка таҷрибаи чандсолаи корӣ дорад ки бо рӯи шуморо аз территорияи Москва
Московская область, территория МК, территория аэропорту, Дамасад, территория метро ва дачаҳо. Аз ин Москва аз киҷоест ки набошад борои шуморо омада аз ҳамун ҷои кортон ё ки хобтон қабул мекунанд ва ба самти Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Ёвон, Турсузода, Варзоб ва ба самти 25 ноҳияҳои территорияи Хатлон, шаҳри Бохтар, Калхозобод, Панҷ, Восе, Ёвон, Данғара, Уяли, Қизиқала, обшин 25 ноҳияи Хатлон ва территорияи Душанбе ҳамаш оварда мерасонам. Сета рақам аст ки ҳар се рақамҳо шумо кор мекунанд ва ҳар сета WhatsApp доранд. Агар шумо аз номи канали Рахтеҷа гап занед ба шумо скидка ва арзон мекунанд, бо эҳтиром метавонед ки бо дили пур дар ҳамин ака роҳӣ кунед, боли шуморо соҳ саломат дар муддати мақсад кӯтоҳ боли шуморо бурда мерасонанд. Баробар компания яка ёқбуро ба шумо тавсия метавонед дар ҳамин ака бортона роҳӣ кунед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ навбатӣ аст ки Toyota Corolla, дӯстони азиз, Toyota Corolla намедонам се бур шамхелай. соли 46 2011 сол аст ки сӯзишвариш газ бензин, объем мотор 1.8 литр, коробка автомат, сайзтарин мошин мега, беҳтарин мошин мегад, американкаи SK. дӯстони азиз, американкаи тоза мега SK мошин мега беҳтарин ҳолат дай. Хоб мошини салон тоза, хай ҳама намуд комфорт дорад, нархи мошин мегад 85000 сомонӣ аст, бо дар назди капот мегад муомила дошта. Хай монитор падани кондитсионер ҳама чӣ дошта дар навор маълума SK ҳама чӣ дорад. Нархи мошин 85000 сомонӣ бо муомила дорад. Мошин бошад дар шаҳри Бохтар. Кадобитон агар харидори аниқ бошед, занг занед, маълумотои пурраша аз худашон гирен. ва ба хотири меҳнатои мо я лайкира фаромӯш накунед, обязательно лайка гузоред ва навора то охираш тамошо кунед. Чӣ реклама дошта бошед, хонаи, замина, квартира, марамат сурат маълумотро роҳӣ кунем, мо рекламаш мекунем. Фақат дӯстони азиз, лайка дар надоре албатта гузоред. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ аст ки срочнаи Hyundai Avante. соли 46 2008 сол аст ки сӯзишвариш газ бензин, объем мотор 1.6 литр, коробка автомат, сайзтарин мошин мега беҳтарин ҳолат. мошин мега дӯстони азиз 10 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, танировка дорад. хоб хай светаш ҳамин хел диска писка, салон тоза, ҳамаи намуд комфорт, кондитсионер, пансионер, ҳолаташ мега ҳолати олия. нархи мошина мега 77 мега, маки хай чанд қа арзон мекардагиша нагуфтиян. Чанд қа арзон мека намека, инаша ягон чӣ гуфтагӣ нест ва мошин қарор дорад дар шаҳрда. рақамошо дар поёни видео аст. Кадом метавонед агар ҳамхали мошин маҳқул то моша хайдори аниқ бошед, бо занг занен, маълумотои пурраша аз худашон гирен. алиш палиш намекад, то қасум ҳолати мошин мега беҳтарин, бе ягон камбудӣ, танировка мегад, 10 моҳ дорад. метавонед бо маълумотои пурраша худатон аз худашон гирен. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Daewoo Tico аст ки бо нархи арзону срочна, соли 46 1994 сӯзишвариш газ бензин мега соҳибаш, объем моторош мега 0.4 литр мега, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техника. мошина мега моторош шуда аст, коробка 100%, хадави 80%, балон 70%, документош 3 моҳи дига, нархи мошин мега 10000 сомон. дӯстони азиз, аки мошина чанд қа арзон мекардагиша нагуфтиян ва мошин қарор дорад дар ноҳияи шаҳри нав 10000 сомонӣ. рақамошон дар поёни видео. нархи мошин арзон таҳмоле ки ҳуҷҷат, коробка, мотор, хадавоямаш 100% бидай. хай мумкин ягон корам дошта бошад ки хай нагуфтиян, бо метавонед маълумотои пурраша гирен. лайк, обуна шударо фаромӯш накунед. навора то охираш тамошо кунед. аз кадом маркаи мошине ки ба шумо лозимае нависед. агар мо ёфтем, пешкаш наёфтем дар видеои оянда. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аст ки Toyota Corolla 1. соли 46 2006 сол аст ки сӯзишвариш газ бензин, объем мотор 1.6 литр, коробка автомат, сайзтари мошин мега чотка. нашуд ҳуҷҷат ва танировка ягон чӣ гуфтагӣ нест. хитон хай маълумотша мегирен. мошин хай 4 диска, 4 балона 80%, кондитсионер, ама комфортора дорад. нархи мошин мега 75000 сомонӣ. ака бо чанд қа арзон мекардагиша хитон бо мепурсем, барое ки нагуфтиян, мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтарда. чихолои фасон, кондитсионер, пансионер, хоб мошина моторош прасто, коробка автомат, нархаш 75000 сомонӣ. чанд қа ки маълумоте ки соҳибаш агар ки ба мо пешкаш кардад, мо ба шумо расондем, бо маълумотои пурраша метавонед аз худашон гиред. рақамошон тистел, мошин дар шаҳри Бухтар марамад. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F аст ки дар кузофи седан намхали свето. соли 46 1997 аст ки ҳамгаз зам бензинаш кор мекунад, объем мотор 1.6 литр, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 балонаи 80% люк дорад. хоб 4 калпак аст, 3 намхали
хоб нашуд танировкаш дӯстон азиз ягон чӣ гуфтагӣ неста хай мошин мега созай кадом метавонад ки маъқул аст бо нархи мошина хто мепурсед намедонам ки чашкош варид аст неста мепурсед нархи мошина ки бениҳоят арзон гуфта барое ки мумкин ки мошин расходагари 97 солои хеле нарх намеёбем нархи мошина мега 35000 сомонӣ аст бо хай қачон муомила мекунем ва мошин дар шаҳри Душанбе рақамошон мегафон кадоми шумо дар кори маромат занг занед мегзарем ба наҳа мошини фурӯшӣ Daiwon Nexi ҳастанд ки светои сафед нархи арзон срочно агар ки савдо нашуда бошад соли барои 61995 душвариш газ бензин объем мотори 1.6 литр коробка механика мошин мегад дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад мошин мегад на зури зур на безеб ҳолати среднегӯя мешавад мошин мегад ҳуҷҷат дорад хоб гапа бисёр намекунем кадоме ки мехарам мега мошина танҳо мега ай пеш омада бина ба телефон на умуман савдо мешавад на ягон чӣ мешавад фақат адреси пураша мега мошина омада мебини нархи мошин 10000 сомонӣ аст хаки чанд арзон мекунам мумкин нархи ахирон шавад бо хитон аниқ мекунем намин мошина мега клиентош мега бисёр пурса нарх навошо мегад тоғри нагирсед нархи мошин 10000 сомон аст не ки клиент мега беҳуда беҳад бисёр дорад хоб мошин дар шаҳри бохтад на 10000 сомон рақамошон билайн кадоми дар ки лозима успет кунам маромат занг занад мегзарем ба даҳа мошини фурӯшӣ Opel Vectra A аст ки бо нархи арзон светои вишнои олучаги свет соли барои 61994 34 газ бензин объем моториш 1.8 литр коробка механика мошин мегад дар ҳолати хуби техникаи бадонази мошин мегад қариб ки мегад 2 сол мега хоб буд фақат камтар расход дошт ами электрикия мегад дигар ҷош созай мошин мега қариб ки 2 сол мега хоб буд мегад мо нигоҳ накардем мошин хай дар сурат маълум ки мақсад расход дорад бо электрики мега кор дорад хоб нархи мошин мега 9500 сомонӣ агар ягон харидори аниқ боша мега бо ягон софша мегзаред срочнай мошине ки расход дорад ва мошин қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир агар мошини савдо шудагӣ набоша метавонед ки шумо савдо карда гиренша рақамошо тисел хай мумкин савдо шуда нест намедонам ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо